салом тамошобинони гиромӣ ва ҳамсолони доништӯст. Шуморо дар барномаи ту барои ман азизе хайрамақдам мегӯем. Мавзӯи имрӯзаи мо бехатарӣ аз ҳама муҳимтар ном дорад. қоидаи истифодаи гази маишӣ. Гази маишӣ ранг ва бӯй надорад. Аз ин рӯ ба он моддаи махсусеро илова мекунанд, ки ба газ бӯи тезу тунд медиҳад. Бинобар ин ихроҷи газро ба осонӣ аз бӯяш фаҳмидан мумкин аст. То албатта медонӣ, ки ихроҷи газ хеле хатарнок аст. Газ метавонад битарсад ва сабаби вайрониҳо ва сӯхтор гардад. Барои сар задани сӯхтор андак шарора кифоя аст. Бинобар ин ба асбобҳои газӣ бо эҳтиёткорӣ махсус муносибат кардан ва ҳамеша қоидаҳои бехатариро риоя намудан лозим аст. Якум, ҳангоми дар хона ҳис намудани бӯи газ ба рақами 01 занг бизан. Дуюм, фавран газро хомӯш бикун ва тирезаро бикушо. Сеюм, оташ, чароғ ва асбобҳои барқиро дар нагирон. ҳеҷ гоҳ кӯшиш накун то ҷои ихроҷи газро бо наздик овардани гугирди фурӯзон маълум намоӣ. Ин қоидаҳо барои ҳолатҳои фавқулода лозиманд, вале қоидаҳои ҳаррӯзаро низ набояд фаромӯш кард. Якум, гази даргирондашударо беназорат нагузор. Дуюм, назорат баред то об, шир ё шӯрбои ҷӯшидаи сода ба болои газ нарезад. Агар ин ба ҳар ҳол рӯй диҳад, аввал газро хомӯш кун ва баъд манқали газро пок намо. Сеюм, ҳаргиз газро ҳамчун воситаи гармсозии хона истифода набар. Чорум, дар ошхона, ки манқали газ он ҷо васл шудааст, китоб нахон ва дарс тайёр накун. Панҷум, дар болои манқали газ либос хушк накун. ин қоидаҳои рафторро дар хона аз худ намоед. онҳо барои саломатӣ ва бехатарии ту лозиманд. Дар ин ҷо мо бо шумо худоҳофизӣ мекунем. Лайк гузоред, ба канали мо бипайвандед ва худро эҳтиёт кунед. Хайр, то вохӯрии оянда.